дӯстони азиз, тавре мебинед, инҷо маликаи Саразм аст. 5500 сол қадимият дорад. ҳамин тавр ин маликаро аз берун аз хоки ҳамин Саразм пайдо карданд. аз ҳамин муайян шуд, ки инҷо шаҳр будааст. 5500 сол умр доштааст ин шаҳр. мо берун меравем ва дар он ҷо нишон медиҳем. ин макети ҳамин маликаи Саразм аст. дар даст оина бо ҳама зару зеваре ки дошт ба хок супурдаанд. ҳоло ин кадом давра асту чӣ гуна урфу одатҳо буд, инро таърихчиҳо медонанд. ана дар ҳамин шакл гур шудааст. ина оинаи дасташ, оинае ки худро орову торо медод. ин ҳамон ҷое ки ногаҳон пайдо шуд. инҷо осорхонаи шаҳраки Саразм аст. марҳамат намоед, дидан намоед. ин беруни бино аст. бисёр як бинои зебо бо тарҳи замонавӣ. ва ин ҳама шаҳраки Саразм аст. инҷо дарвозаи ворудӣ. қаблан инҷо шаҳре будааст, ки бо кӯчаҳои муайяншуда, бо хонаву ҳар як маҳалла ба худ, мисли он ки имрӯз дар Истаравшан аст, пуловгарон, оҳангарон ҳама дар ин ҷо будааст. ва инҷо дар маъмул шоҳроҳи Абрешим воқеъ аст шаҳраки Саразм. ва каме он тараф дуртар марзи Тоҷикистон ба охир мерасад ва марзи Узбекистон оғоз меёбад. ҷое ки кӯҳҳо тамом мешавад, ҳамон ҷо Тоҷикистон ба итмом мерасад.